Федератсияи варзиши Тоҷикистон рисолатро бардошт доранд, ки бо иҷрои саривақтию самараноки он метавон нуфузи варзиши кишварро дар арсаи ҷаҳон ба маротиб боло бардошт. ин ҳуддадорӣ албатта аз ҷалби ҷавонону наврасон ба варзиш, баргузории мусобиқаҳои дохилӣ ва ҳамчунин сафарбар кардани варзишгарон ба сабқатҳои ҷаҳонӣ мебошад. имрӯз бештари федератсияҳо бо мақсади амалӣ шудани ин ҳадаф барномаҳои мушаххасро рӯи даст мегиранд, то дар муаррифии кишвар нақши муҳим дошта бошанд. Федератсияи санъати муҳорибаи омехтаи ғайрикасбии Тоҷикистон дар фазои варзиши мамлакат ҷавонтарин федератсия ба ҳисоб рафта, дар тӯли 3 соли фаъолият шумораи зиёди ҷоизадорони мусобиқаҳои Осиёву ҷаҳонро ба боя расонидааст. чӣ гунае ки масъулини ин ришта мегӯянд, муваффақ шудану дар қатори беҳтаринҳо мавқеъ пайдо кардан, аз шакли дурусти барномагузорӣ бояд кор гирифт. вақте мо фаъолиятро соли 2020 якум мусобиқаро гузарондем, федератсияи моро ҳамчун федератсияи намуди варзиши санъати муҳорибаи омехта намешинохтанд ва бисёриё бовариам надоштанд, ки метавонад федератсия дар як муддати кӯтоҳ ба яке аз дастҳои бақуввати ҷаҳон шомил шавад. аллакай мо тибқи рейтинги умумиҷаҳонӣ дар 7-ум ҷо қарор дорем аз байни 120 давлат. ин ниҳоят натиҷаи бузург аст ба фикри ман. ҳар рӯз пас аз баргузории мусобиқаҳои байналмилалӣ рейтинг ҷоҳои рейтинг иваз мешавад ва дар ин ҷо дар даҳаи беҳтарин қарор гирифтан ва дар ҳамон ҷо будан як масъулияти калон аст аллакай барои мо. агар таваҷҷӯҳ кунем ба фаъолияти яксолаи ин федератсия, аз ҳама ҷиҳат соли 2022 барояшон соли пурсамару серҷоиза ба ҳисоб меравад. сарраввал мусобиқаҳои дохилиро бо тамоми шарту шароит ва стандартҳои байналмилалӣ доир намуда, баъдан барои иштирок дар мусобиқаҳои сатҳи ҷаҳонӣ омодагӣ гирифтанд. вобаста ба синни сол 2 мусобиқа миёни наврасон, як чемпионати шаҳри Душанбе ва як чемпионати Тоҷикистонро соли ҷорӣ доир намуданд, ки аз миёни онҳо нафарони арзанда ба майдонҳои бузург роҳ ёфтанд. ин сол барои варзишгарони мо беҳтарин сол буд аз рӯи натиҷаҳо. мисол мегирем, тобистон дар моҳи август дар чемпионати ҷаҳон синни соли наврасон мо дар мақоми сеюм дар умумии ҷамъбастӣ дар байни 42 давлат ҷои сеюмро ишғол намудем. дар он 7 медали тилло ба даст овардем, 5 медали нуқра ва 9 медали биринҷӣ. бо ҳамин натиҷаҳо мо дар радабандии ҳамисола дар чемпионати ҷаҳон мо ҷои сеюмро ишғол намудем. асоси муваффақияти варзишгарон дар ҷамъомад, дар ҷамъбастӣ кор кардани на танҳо варзишгаро, ҳам мураббиён, ҳам федератсия, ҳама аъзои федератсия. ҳанӯз аз оғози соли 2022 дастаи мунтахаби санъати муҳорибаи омехтаи ғайрикасбии кишвар ба касби натиҷаҳо шурӯъ карданд. моҳи январ дар шаҳри Абу-Даби, Амороти Муттаҳидаи Араб, чемпионати ҷаҳон миёни калонсолон баргузор гардид, ки варзишгарони тоҷик аз худ як маҳорати олӣ нишон дода, бо пурқувваттарин размкорони сайёра набарду нерӯсанҷӣ намуданд. аз ин мусобиқаи сатҳи бонуфуз албатта намояндагони Тоҷикистон дасти холӣ ба ватан барнагаштанд. онҳо як медали тилло, 3 нуқра ва 3 биринҷиро бо худ оварданд. нишони тиллоро варзишгари беҳамтои кишвар Асадбек Маълонов дар вазни ҷамъи 120 килограмм ба даст овард ва ҳамзамон Асадбек барои нишон додани техникаи олӣ варзишгари беҳтарини мусобиқа дониста шуд. чуноне ки роҳбари Федератсияи санъати муҳорибаи омехтаи ғайрикасбии кишвар Даврон Ҷураев мегӯяд, мо танҳо як ҳадаф дорем. ҳадафи асосии мо дар баробари дигар намудҳои варзиш, чӣ олимпӣ, чӣ ғайри олимпӣ, ин иштирок варзидан дар мусобиқаҳои байналмилалии сатҳи ҷаҳонӣ
ҳаракат кардан, ғолиб омадан дар он ҷо ва баланд бардоштани парчами ватани азиз, муаррифӣ намудани Тоҷикистон ва садо додани суруди миллӣ мебошад. ҳамчун роҳбари федератсия ман ҳаракат мекунам дар бисёр чорабиниҳо иштирок варзам ва баъзе ҳолатҳо мешаванд ки бисёртар бо варзишгарон вақт мегузаронем ва дар пеш аз аксарият вақт дар пеш аз муҳорибаҳо ҳаракат мекунем бо варзишгаро бевосита суҳбат кунем, кор кунем. ҳатто баъзе ҳолатҳое мешавад ки дар ҳайси шояд мураббӣ баъзе самтҳошро иҷро кунем ки варзишгар тавонад тамоми ҳунару малакашро дар майдон нишон диҳад. баъди ин муваффақият тамоми мураббиёну намояндагони федератсия тамринҳоро дар сатҳи зарурӣ ба роҳ монда наврасонро барои иштирок дар сабақатҳои ҷаҳонӣ омода карданд. дар чемпионати ҷаҳон миёни наврасон ки он ҳам дар шаҳри Абу-Даби Амороти Муттаҳидаи Араб баргузор гардида буд, тими наврасони Тоҷикистон майдони набардро ба ларза дароварда ҷаҳонiyonро дар ҳайрат гузоштанд. зеро дар миёни қариб 50 давлати иштирокчӣ варзишгарони тоҷик ҳунари арзандаи худро нишон дода пурқувваттарин ҳарифонро шикаст медоданд ки ҳар як пирӯзии худро бо парчам истиқбол мекарданд. дар умум аз 22 медале ки наврасони мо дар ин қаҳрамонии ҷаҳон ба даст оварданд, дар баробари 5 нуқра 9 биринҷӣ, ҳамчунин ҳафтаи онро медали тилло ташкил медод ки бо шарофати ин пирӯзӣ 7 маротиба суруди миллии Тоҷикистон садо дода парчамаш боло бардошта шуд. баромади бо муваффақонаи наврасони тоҷикро мутахассисони хориҷӣ баҳои баланд доданд. Как все помнят, я недавно посещал Душанбе, присутствовал на детском чемпионате вашей республики, остался очень впечатлен. Более того, я сделал несколько записей и снимков, как тренируются дети в клубе Lion. С того времени прошло несколько уже месяцев, я уже проводил несколько семинаров в других странах, и я показал вот эту запись разминки таджикских юношей, которая длилась 15 минут. Значит, в двух странах мне сразу сказали, если бы у нас так проводили не только разминку, а все тренировки, они на следующий день бы никто не пришел заниматься. И у них большое будущее. Самое главное, чтобы было средство, чтобы тренироваться, ездить. А ребята достойные. рақобати хеле ҳам нағзе буд ва аслан шоҳиди сабқатҳои зебо шудем. Тими хубе буд ва аз баромади ҷавонуни соҳиби истеъдоди тоҷик ба ваҷд омадем, зеро онҳо варзишгарони хубанд. Да, команда Таджикистан очень красиво выступила. Остальным всем удачи. Красивая команда, дружная, сплоченная. дар тоҷикистон барои тақвият ва рушди варзиш заминаи мусоид гузошта шудааст. ин қобили таҳсин аст ва мо чунин кори ғайриоддӣ табрик менамоем. буданд дар тоҷикистон чунин бахши федератсияҳои ҷаҳонӣ ва иштирок дар ин мусобиқа ин ҳафта бароямон хеле ҳам ҷолиб буд. акнун варзишгарони тоҷик исбот карданд ки онҳо яке аз беҳтаринҳои ин ришта дар ҷаҳон ба ҳисоб мераванд. аз ин лиҳоз таваҷҷӯҳи федератсияи байналмилалии IMF ба кишвари мо бештар гардида нақшаи доир намудани мусобиқаҳои бонуфузро дар тоҷикистон роҳандозӣ карданд. мо дар ин намуд ҳоло ҷавон ҳастем, моро оли хуб намешинохтанд. баъди рақобатҳо, баъде ки мо ҷоизадор мешинем, баъди худамро нишон додем, ҳам мураббиён, ҳам аз ҳайати доварон, ҳам аъзои федератсия бо мо хуб шинос шуда чӣ карданд, хеле таъриф мекарданд ки бачаҳои тоҷик яке бора ҳам хеле дар сатҳи баланд баромад карда истоданд.
ҳамин тавр бори аввал дар таърихи соҳиби истиқлолии кишвар федератсияи санъати муҳорибаҳои омехтаи ғайрикасбии кишвар мизбонии чемпионати осиёро бар ӯҳда гирифт ки ин ҳам яке аз дастовардҳои бузурги ин ришта дар соли 2022 ба ҳисоб мерафт. 150 варзишгар аз 13 кишвари осиё дар ин мусобиқа ширкат намуда барои қаҳрамонӣ мубориза бурданд. вазъияти сатҳу сифат ва муҳити баргузорӣ ин чорабинӣ бо нуфуз аз ҷониби намояндагони федератсияҳои ҷаҳонӣ баҳои баланд гирифт ва ҳамзамон барои ҳайати федератсияи таҷмаф таҷрибаи хубе буд. ман фикр мекунам ки чемпионати осиё ки нахустин маротиба дар шаҳри душанбе дар ҷумҳурии тоҷикистон баргузор гардид як чемпионати таърихӣ буд, зеро мо тавонистем дастаҷамона ҷои аввалро ишғол намоем ва ман фикр мекунам ки солҳои сол ин натиҷаи таъсирбахшоли дар ёди мухлисон варзишгарон мемонад ва ҳатман барои федератсия ин як таҷрибаи бузург буд, зеро масъулият барои баргузории чемпионати осиё бисёр баланд буд. бояд қайд кард ки федератсияи ҷаҳонӣ IMF дар ҳар чорабинӣ ҳаракат мекунад стандартҳои ҷаҳониро ба ҷо биёрад, яъне ин сар карда аз иштироки доварон, духтурон, мураббиён, варзишгарон, делегатсияи расмӣ, роҳбарияти федератсия, хуб намояндаи ВАДА, комиссияи антидопинг ва дигарҳо бояд дар сатҳи байналмилалӣ бошад. тамоми расмиётҳое ки пешбинӣ шудааст бояд ба ҷо оварда шавад ва талаботҳои хеле сатҳи баланд ки дар пеши мо гузошта шуд мо хушбахтона ба ҷо овардем ва ман фикр мекунам ки мусобиқа ба тамоми мафҳум дар сатҳи байналмилалӣ гузашт ва инро тамоми иштирокчиён, делегатсияҳои расмӣ, роҳбарияти федератсияҳои ки иштирок варзиданд ва аз ҷониби роҳбарияти федератсияи ҷаҳонӣ баҳои баланд доданд. азбаски мизбонии ин мусобиқаро мо бардошт доштем, ба ҳамин хотир варзишгарони тоҷик тамоми нерӯву маҳорати худро сарф карданд то аз беҳтаринҳои ин чемпионат бошанд. воқеан ҳам чунин шуд. размкорони тоҷик тавонистанд дар 9 вазн касбияти олӣ нишон дода медалҳои тиллоро ба даст биёранд. ҳамзамон 8 варзишгари дигари мо дар финал мағлуб гардида соҳиби медали нуқра шуданд. 18 нишони биринҷӣ дар ин чемпионат аз дастоварди дигари варзишгарони меҳан ба ҳисоб меравад. дар маҷмӯъ аз миёни 13 кишвари иштирок дошта аз ҳисоби даставӣ мунтахаби тоҷикистон мақоми аввалро ишғол намуд. он варзишгароне ки инҷо пирӯзӣ ба даст оварданд акнун ҷиҳати иштирок дар сабқатҳои бузург худро омода мекунанд. боз зиёдтар меҳнат мекунем ки боз дар чемпионати ҷаҳон бо сатҳи баланд иштирок кунем, худро намоиш кунем ва ҳаракат мекунем ки дар он ҷо сурати миллии Тоҷикистон дар он ҷо садод яд. ман боварӣ дорам ки агар ки ин мусобиқа дар ҷумҳурии Тоҷикистон чемпионати ҷаҳон шавад, хол мекунам боз сатҳаш зиёдтар мешавад, яке аз беҳтарин мусобиқаҳо мешавад. мақсад ҳамин буд. мо пешакӣ ҳамин мақсадро монем ки мо мизбон ҳастем, мо бояд дар ин ҷо хуб баромад карда дар давлати худ бояд ҷои ифтихорӣ, ҷои намоён, ҷои якумро бояд ишғол намоем. мо ин мақсадро федератсия монда буд, мо ба ҳамин мақсад расидем. меҳмондории хуби тоҷикона ва дар сатҳи олӣ гузарондани ин чорабинии бонуфуз албатта ки ба иштирокчиёну меҳмонони хориҷӣ аз ҳама ҷиҳат писанд буд ва ҳатто эҳтироми хоса ба парчами тоҷикон доштанд. Говорит о том, что мы почувствовали вот эту вот любовь к вам, какую вы нам дали, какое гостеприимство мы почувствовали, какую любовь мы почувствовали. Он мне позвонил на утро и сказал: мама, я
Я не выйду, пока у меня не будет таджикского флага. Я говорю, все. Я тут же подошла к вашим представителям, они мне дали флаг, они даже не знали. Я им сказала, не переживайте, мой сын хочет выйти с вашим флагом, потому что он хочет показать любовь этому народу и благодарность. аз президенти федератсияи байналмилалии санъати муҳорибаҳои ғайрикасбӣ пурсон карданд ки акнун тоҷикистон метавонад ки чемпионати ҷаҳонро мизбонӣ кунад. ӯ чунин посух гуфт: воқеан ҳам ҳирфавӣ аст ва албатта мо мехоҳем боз ба ин ҷо баргардем. Ин худ мусобиқае буд ки аз он лаззат бурдем ва мо дақиқан мехоҳем ки мусобиқаи умуми ҷаҳонӣ ин ҷо баргузор бишавад. ёдовар мешавем ки фаъолияти расмии худро намояндагони таҷмаф аз соли 2020 шурӯъ намуда дар муддати хеле кӯтоҳ ба натиҷаҳои назаррас ноил гардиданд. хуб медонем ки сабаби муваффақ шудан чи аст: кори дурусту нақшаҳои саривақтӣ. бояд қайд кард ки мо аввали соли 2021 як стратегияи сесола қабул кардем барои федератсия, барои рушди федератсия ва тибқи ин стратегия мо нақшҳои дар пеш гузоштаро иҷро карда истодем. дар федератсия ҳаракат мекунем ки на танҳо ба варзишгар аҳамияти ҷиддӣ диҳем, балки барои рушди варзиш, барои рушди намуди варзиш тамоми аъзоёни федератсия аз ҷумла тамоми сохторҳояш бояд дар якҷоягӣ кор кунад. аз ҷумла сармураббии дастаи мунтахаб, мураббиён, доварон, духтурон ва дигар мутахассисоне ки тамоми ҳунару малакаи худро бояд аз болои худ ҳар рӯз бояд кор кунанд, ки бояд аз тамоми навигарие ки дар федератсия, дар намуди варзиш дар ҷаҳон рафта истодааст хабардор бошанд. бояд тавонанд ҳамин навигариро ба федератсия биёранд, таҳлил кунанд ва пешниҳод кунанд, ки то чӣ андоза ҳамин навигарӣ барои мо писанд аст, зарур аст ва эҳтимолияти истифода бурдани баъзе навигариёро ба федератсия пешниҳод кунанд. федератсияи санъати муҳорибаҳои омехтаи ғайрикасбии тоҷикистон шояд аз камтарин федератсияҳои варзишии мамлакат ба шумор равад, ки варзишгаронаш доимо зери назорати табиби варзишӣ буда, ҳар як ғизое истеъмол намудаву раванди тамринҳо ҷиддӣ зери таваҷҷӯҳ аст, ки ин раванд яке аз паҳлӯҳои муваффақият ба ҳисоб меравад. пеш аз ҳама варзишгаронро аз муоинаи тиббӣ мегузаронем. баъди гузарондани муоинаи тиббӣ мо боварии аниқ дорем ки варзишгарони мо ба пуррагӣ солиманд ва вобаста ба намуди машқи онҳо мо ба онҳо витаминҳо таъин мекунем. яъне кадом намуд витамин мо бояд таъин кунем ки қобилияти физикии онҳо зиёд шавад, кадом намуди витамин мо таъинот кунем ки қобилияти тобоварии онҳо зиёд шавад. ва аз ҳама муҳими асосияш дар он аст ки барқароршавии варзишгар, яъне то чӣ андоза варзишгар чанд қадар тезтар барқарор шавад, ҳамон қадар самаранокии кори мо хубтар мегардад. бузургтарин коре ки роҳбарияти федератсия ба анҷом расонид дар соли 2022 бунёди базаи варзишгарон ё тамрингоҳи замонавӣ мебошад. 55 ҷим комбат яке аз муосиртарин толори машқварзӣ барои варзишгарон ба ҳисоб меравад, ки имрӯз бидуни ягон мушкилӣ дар он тамрин мекунанду ба мусобиқаҳои ҷаҳонӣ омодагӣ мегиранд. ин ҳам аз паҳлӯҳои муҳими рушди федератсия ба ҳисоб меравад. имконияти машқ кардан дар толорҳо ҳозир беҳтарин аст. ина мисол ҳозир яке аз толорҳои наве ки мо моҳи сентябр кушодем 55 ҷим комбат мебошад. ҳама аз чанд намуд варзиш дар ин ҷо тамрин мекунанд. мо ҳозир дар федератсия кӯшиш карда истодем ки дар штаби федератсия ҳамин таҷмаф мураббиҳои беҳтаринро ҷалб карда истодем. ҳозир ай калонсоло қариб 7 мураббии беҳтарин аст, ба ҳар якташ ба самти худаш. ҳамчунин дар ҳозир наврасонам ҳамхел 3-4 мураббии беҳтарин ки наврасон кати кор мекунанд, дигаро ҳар кас ба самти худаш.
дастоварди дигари Федератсияи санъати муҳорибаҳои омехтаи ғайрикасбии Тоҷикистон дар соли 2022 ин шомил гардидани Даврон Ҷураев ба ҳайси роҳбарикунандаи Федератсияи IMF-и Осиё мебошад. дар шаҳри Душанбе як маҷлиси таърихӣ ҷой дошт ки сараввал Федератсияи Осиё оид ба санъати муҳорибаҳои омехтаи ғайрикасбӣ таъсис дода шуд. Пас ҷаноби Муҳаммад Қамбар Шойгарӣ Баҳрайн ҳамчун ба ҳайси президенти Федератсияи Осиё таъин шуд ва бо қарори Федератсияи роҳбари Федератсияи умумиҷаҳонӣ номзадии ман ба ҳайси ноиби аввали президенти Федератсияи Осиё пешниҳод шуд ва тасдиқ шуд ва дигар сохторҳои дахлдори Федератсияи Осиё низ тасдиқ шуданд. ҳар пирӯзие ки варзишгарони ин ришта дар мусобиқаҳои Осиёву ҷаҳон ба даст меоранд, аз ҷониби роҳбарияти Федератсия ҳамеша қадрдонӣ гардида ба онҳо маблағҳои зиёд туҳфа карда мешавад. Ин раванд яке аз муҳимтарин дастгирии ҷиҳати рушди варзишгарон мебошад. ҳамзамон дар ҷанбаҳси ҳар сол беҳтаринҳо интихоб гардида қадршиносӣ мешаванд. ҳатто мо фикр карда истодем ки мумкин соли 2023 ё 24 барои варзишгарои беҳтарин ки бисёртар ба варзиш машғуланд ва ҳамчун як касбият варзишро медонанд, монанди стипендия ташкил кунем ва тавонанд аз дигар чизҳо эҳтиёҷ надошта бошанд ва тавонанд фақат ба тариқи меҳнати худ тавонанд чемпионҳои ҷаҳон, Азия ва дигар мусобиқаҳо шаванд. акнун дар соли 2022 дар тақвими Федератсияи байналмилалии муҳорибаҳои омехтаи ғайрикасбӣ дигар мусобиқаҳо ба нақша гирифта нашудааст. аз ҳамин хотир тамоми кӯшишу талош ва меҳнатҳои варзишгарон ба мусобиқаҳои соли 2022 равона мегардад. наздиктарин мусобиқаи мо санаҳош аллакай муайян шуд. 12 феврал дар Сербия мегузарад дар чемпионати ҷаҳон байни ҷавонон ва калонсолон. ҳозир мо ҳама нақшаву тамринҳои мо барои ҳамун тайёрӣ доистодаем. бо ҳамин шӯрушақ ва меҳнату тамринҳои саревақтӣ ва барномаҳои мушаххасе ки намояндагони Федератсияи санъати муҳорибаҳои омехтаи ғайрикасбӣ рӯй даст гирифтаанд, метавон гуфт ки ба натиҷаҳои бузургу таъсирбахш ноил гардида ному нанги Тоҷикистонро дар арсаи ҷаҳон боло мебардоранд.